Олимпии 2024 дар гурӯҳи Е манзури шумо мегардонем. Имрӯз мунтахабҳои Филиппин ва Ҳонконг албатта барои роҳ ёфтан ба даври дуюми марҳилаи интихобии мусобиқоти футбол миёни бонувон дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 рақобат мекунанд ва дастае ки дар воқеъ имрӯз албатта музаффарият ба даст меорад, метавонад ки роҳхати даври дуюмро соҳиб бигардад. Биёед нахуст ба суруди миллии кишварро гӯш меандозем, баъдан гузоришамонро идома медиҳем. Суруди миллии кишварро бинандагони гиромӣ, гузориши мустақими хешро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор аз бозии охири марҳилаи интихобии мусобиқоти футболи бонувон барои бозиҳои Олимпӣ 2024 дар гурӯҳи идома медиҳем ва ёдовар мешавем, ки мунтахабҳои Филиппин ва Ҳонконг, ки дар ду бозӣ даври гузашта албатта музаффарият ба даст оварданд ва ҳоло ҳар ду даста бо касби 6 имтиёзӣ дар гурӯҳи И мутаносибан дар зинаҳои якум ва дуюм маскан гирифтанд. Албатта футболбозбонувони мунтахаби Филиппин аз лиҳози тафовути тӯпҳо аниқтараш аз футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг дар гурӯҳ мавқеашон бештар аст ва ҳоло рӯи тасвирҳои мо шумо ҳайати мунтахаби Филиппин нишон дода мешавад ва новобаста аз бозии гузашта дар ҳайати мунтахаби Филиппин имрӯз тағйиротҳо албатта ба назар дида мешаванд, чунки сармураббии даста бозигарони бомаҳоратро ба майдон баровардааст ва ёдовар мешавем, ки футболбозбонувони мунтахаби Филиппин аллакай роҳхати иштирок дар ҷоми ҷаҳони соли 2023-ро низ соҳиб гардиданд ва пеш аз оғози мусобиқа ҳам онҳо фаворити асосӣ дар гурӯҳи маҳсуб мешуданд ва ҳамин таврам шуд. Онҳо тавонистанд, ки дар бозии аввал бо ҳисоби 4-0 муқобили футболбозбонувони мунтахаби Покистон пирӯзӣ ба даст оранд ва дар бозии дуюм тавонистанд, ки бо ҳисоби бузурги 8-0 муқобили хубони Тоҷикистон дастболо шаванд ва имрӯз муқобили Ҳонконг барои роҳ ёфтан ба даври дуюми марҳилаи интихоботии мусобиқоти футболи бонувон албатта муборизаро идома медиҳанд. Футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг тавонистанд, ки дар бозии аввал бо ҳисоби 3-0 Тоҷикистонро шикаст бидиҳанд. Баъдан дар бозии дуюм онҳо дар як бозии сахту сангин тавонистанд, ки муқобили Покистон пирӯзӣ ба даст оранд, ки он ҷо ҳам бозӣ бо ҳисоби 3-0 албатта ба қайд гирифта шуд ва имрӯз онҳо акнун бо Филиппин андари майдони рақобат мешаванд ва албатта имрӯз мо шоҳид мегардем, ки ё Филиппин ва ё Ҳонконг ба даври дуюми марҳилаи интихоботии мусобиқоти футболи бонувон барои бозиҳои Олимпии Париж 2024 роҳ меёбанд. Албатта мусобиқа дар се марҳила аст. Марҳилаи аввал, ки дар гурӯҳи И баргузор шуда истодааст, онро Тоҷикистон мизбонӣ мекунад. 31 мунтахаб ба 7 гурӯҳ тақсим шуданд ва баъдан боз дастаҳо ба дастаҳои беҳтарин аз 7 гурӯҳ ба марҳилаи дуюм роҳ меёбанд. Баъдан боз дастаҳои беҳтарини даври дуюм ба марҳилаи сеюм роҳхат мегиранд ва он ҷо дастое ки дар марҳилаи сеюм албатта бозиҳои нақстарро, хубтарро нишон медиҳанд ва шумораи имтиёзҳояшонро бештар мекунанд, баъдан онҳо ба қисми ниҳоии бозиҳои олимпӣ футбол миёни бонувон дар Париж роҳ меёбанд. Ҳама чиз барои бозӣ омода аст. Варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор пурра барои мизбонии ин бозӣ омода аст. Ҳама корҳо албатта анҷом дода шудааст. Мо ҳам мунтазири вақти бозӣ мешавем ва то довари марказии бозӣ садои ҳуштакашро баланд кунад, то футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг аз маркази майдон бозиро шурӯъ кунанд. Инҷо довар тӯбро ба маркази майдон мебиёрад. Довари марказии бозӣ имрӯз аз кишвари Ҷопон аст, Асака Коизуми. Ҳоло тӯбро ба хубони Ҳонконг медиҳад. Албатта имрӯз мебинем, ки то кадом андоза футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг дар мубориза муқобили хубони Филиппин тоб оварда метавонанд, чунки филиппиниҳо мо дар бозии қаблӣ мушоҳида кардем, ки чӣ гуна аз тактикаи хуб кор мегиранд ва чӣ гуна бозии дастаҷамъона ва бозии кушодеро нишон медиҳанд. Бисёрам ҳамдигарфаҳмии хуб доранд онҳо, махсусан дар бозии даври аввал муқобили Покистон. Покистониҳо пурра дар хатти дифоъ буданд, ҳатто як зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Филиппин надоштанд, аммо онҳо тавонистанд, ки 4 гол аз ин хатти дифои пурқуввати Покистон албатта рахна карда ба самар расонанд. Садои ҳуштаки довари марказии бозӣ баланд мегардад ва футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунанд. Биёед, бинандагони гиромӣ, шуморо нахуст ба ҳайати асосии дастаҳо ошно месозам, баъдан боз ба рафти вохӯрӣ мутаваҷҷеҳ мешавем. Нахуст аз ҳайати мунтахаби Филиппин оғоз мекунем, ки имрӯз чун мизбон бозӣ мекунанд. Дарвозабон таҳти рақами 19 Оливия Алехандра Мчданиел. Дар хатти дифоъ рақами 5 капитани даста Ҳали Лонг, рақами 16 София Нисоле Ҳаррисон, рақами 17 Алисия Баркер, рақами 18 Ҷессика Ковард. Дар хатти ним муҳофиза рақами 4 Чаклюн Савики, рақами 13 Мерюл Серрано, рақами 14 Сера Эгесвик, рақами 21 Катрина Гуилов. Дар хатти ҳамла рақами 8 Сарина Болден ва ҳамчунин рақами 20 Куинлей Куэзада. Сармурабби даста мутахассиси австралиягӣ Ален Стачч аст. Имрӯз мунтахаби Филиппин аз рӯи услуби 4-4-2 бозӣ мекунад. Ҳайати мунтахаби Ҳонконг имрӯз чунин аст: дарвозабон таҳти рақами 1 Нг Чиуквай, рақами 2 дар хатти дифоъ Синчун Йи, рақами 3 Ма Чаксун, рақами 9 Чун Пу И, рақами 20 Квок Ол Лам, рақами 21 Сохо Лам. Дар хатти ним муҳофиза рақами 6 капитани даста Чанг Винг Же, рақами 13 Цанг Лай Махай Халасан, рақами 15 Цанг Пак Тунг, рақами 22 Чан Йи Йинг. Дар хатти ҳамла ягона ҳамлагари даста рақами 17 Чеунг Вай Ки аст. Сармурабби даста мутахассиси бразилӣ Жозе Рикардо Рамбо. Довари марказии бозӣ, бинандагони гиромӣ, аз кишвари Ҷопон аст, Асака Коузими. Ба ӯ дар ду канор кӯмак мекунанд аз кишвари Чин Фанг Ян ва ҳамчунин Хео Ли Ҷун. Довари эҳтиётӣ бошад аз кишвари Чин аст, Донг Фангю. Инҷо аввалин зарбаи кунҷӣ ба нафъи футболбозбонувони мунтахаби Филиппин иҷро карда мешавад. Аввалин зарбаи кунҷиаш дар вохӯри имрӯза ва бубинед, ки чӣ гуна дар дақиқаҳои нахусти бозӣ футболбозбонувони мунтахаби Филиппин ҷониби дарвозаи Ҳонконг фишор оварда истодаанд. Сара Эгесвик омода аст, ки зарбаи кунҷиро иҷро кунад. Партоф иҷро карда мешавад. Нима дар қабати дуюм футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг муваффақтаранд ва ин ҳолатро бартараф мекунанд. Аксулҳуҷуми футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг. Албатта имрӯз футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг бештар фикр мекунам аз аксулҳуҷумҳо кор мегиранд, чунки дар идора кардани тӯб ва дар созмон додани ҳуҷумҳои хавфнок футболбозбонувони мунтахаби Филиппин албатта аз онҳо дида маҳорати баландтар доранд, чунки мо инро дар бозии қаблӣ албатта мушоҳида кардем. Онҳо техникаи баланд доранд, суръати баланд доранд ва мебинем то кадом андоза пас аз тағйиротҳои ҷиддие, ки имрӯз дар ҳайати мунтахаби Ҳонконг дида мешавад, футболбозбонувони ҳонконгӣ то куҷо муваффақ мешаванд. Тӯбрабои футболбозбонони мунтахаби Филиппин бисёрам хуб имконият аст, аммо инҷо тӯбро аз даст медиҳад. Куэзада дар бозии қаблӣ дар ҳайати захиравӣ қарор дошт, аммо имрӯз сармураббӣ ӯро ба ҳайати асосӣ шомил кардааст. Ален Стачич. Ва ёдовар мешавем, ки футболбозбонони мунтахаби Филиппин тавонистанд, ки соли гузашта дар Ҷоми Осиё миёни бонувон албатта аз худ ҳунару маҳорати баланд нишон медиҳанд ва пас аз 42 сол, дар 42 соле ки тими занонаи Филиппин албатта арзи ҳастӣ мекунад, онҳо маротиби аввал тавонистанд, ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ роҳ ёбанд ва соли 2023 дар мусобиқаи Ҷоми ҷаҳон ширкат меварзанд. Он ҷо дар Ҷоми Осиёи соли 2022 хубони Филиппин тавонистанд, ки то ба даври нимниҳоӣ роҳ ёбанд ва он ҷо аз Кореяи Ҷанубӣ мағлуб шуданд ва дар мубориза барои нишонҳои биринҷӣ тавонистанд, ки пирӯзӣ ба даст оваранд ва нишонҳои биринҷӣ мусобиқаро моли хеш намоянд. Инҷо аввалин ҳолати хафнокро футболбозбонони мунтахаби Ҳонконг дар назди дарвозаи Филиппин ба вуҷуд меоранд, аммо ин ҳуҷуми онҳо бидуни натиҷа аст, чунки дар зудтарин фурсат ин ҳолатро бартараф карданд филиппиниҳо. Имконият аст, зарба ва гол. Бубинед, ки чӣ гуна футболбозбонони мунтахаби Филиппин дар дақиқаи нахусти бозӣ ҳисоби бозиро мекушанд ва муаллифи гол ҳамрагали даста Сарина Болден мегардад. Бисёр ҳам хуб инҷо Сарина Болден бозӣ кард, суръати баланд дошт ва тавонист, ки ба танҳоӣ аз маркази майдон то ба дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг бо суръати баланд аз хати дифои Ҳонконг гузарад. Ва ёдовар мешавем, ки ҳоло дар хати дифои мунтахаби Ҳонконг 5 дифоъгар бозӣ карда истоданд ва инҷо Сарина Болден бисёрам хуб бозӣ кард ва тавонист, ки голи аввалинро дар вохӯрии имрӯза ба самар расонад ва умеди роҳ ёфтан ба даври дуюми марҳилаи интихоботии мусобиқаи футбол миёни бонувонро дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 албатта дар қалби бозигарон боз ҳам бедор намояд ва онҳо боз ҳам бо рӯҳияи баланд дар идома бозиро идома бидиҳанд. Пас аз голи сардода хубони Ҳонконг чӣ гуна бозиро дар майдон идома медиҳанд? Оё онҳо метавонанд ба ин голи задаи футболбозбонони мунтахаби Филиппин ҷавоб гардонанд ва ё на? Биёед ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем, ки ҳуҷум аз куҷо оғоз гардид. Дарвозабон ба маркази майдон пас дод ва дар навбати худ инҷо Сарина Болден бо як суръати баланд ба пеш ҳаракат кард ва тавонист, ки бо дарвозабон як ба як барояд ва тӯбро вориди дарвозаи Нгчиоквай намояд. Инҷо ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта мешавад. Довари канорӣ аз Чин Фангян инҷо байрақчаи хешро боло мебардорад. Сарина Болден, бинандагони гиромӣ, 26 сол дорад, ҳамлагари мунтахаби Филиппин, ки ҳоло ба задани гол ноил бигардид. Дар бози даври аввал муқобили Покистон ҳам яке аз голҳои Филиппинро маҳз Сарина Болден ба самар расонида буд ва дар бозии муқобили Тоҷикистон намедонам Сарина Болден ягон гол ба самар расонида буд ё на. На, инҷо Сарина Болден муаллифи гол нагардида будааст. Дар бозии муқобили Тоҷикистон голи дуюмашро ба самар мерасонад. Дар бозии аввал муқобили Покистон ҳам Сарина Болден чандин имкониятҳои голзанӣ дошт, аммо аз онҳо натавонист, ки истифода барад. Баъдан аз як ҳолати мусоид тавонист, ки берун аз ҷаримагоҳ бо як зарбаи қавӣ тӯбро вориди дарвозаи Покистон намояд. Ҳамон ҷо ҳисоби бозиро 2-0 карда буд. Баъдан голи сеюми Филиппинро Чандрел Блуэ Мирчаданиел аз нимкатҳои зехиравӣ вориди майдон шуда ба самар расонида буд. Дар ҳама бозиҳо дар нимаи дуюми бозӣ Ален Стачич, сармураббии мунтахаби Филиппин, Сарина Болденро аз майдон мегирад Дар бозии муқобили Покистонро ҳам мо ин шоҳид гардидем, дар бозии муқобили Тоҷикистонро ҳам. Ва имрӯз мебинем, ки Сарина Болден то охир бозиро идома медиҳад ва ё на. Инҷо ҳуҷуми хавфнок барои футболбозбонувони мунтахаби Филиппин ба миён медиҳад, имконият ҳаст ва инҷо бибинед, ки чӣ гуна дифоъгарони мунтахаби Ҳонконг бо як мушкилӣ ин ҳолатро бартараф мекунанд. Имрӯз хубони Ҳонконг бо услуби 5-4-1 бозиро дар майдон идома дода истоданд. Онҳо 5 дифоъгар доранд ва чуноне шумо ҳоло шоҳид гарда истодед, ҳама бозигарони мунтахаби Ҳонконг дар хатти дифоъ ҳастанд ва кӯшиш карда истоданд, ки бештар маврид албатта аз тӯбрабоӣ ва аз аксулҳуҷум муқобили Филиппин кор бигиранд. Аммо филиппиниҳо дар майдон бисёр ҳам ҳамдигарфаҳмии хуб доранд, техникаи баланд доранд ва метавонанд, ки як бозигари онҳо албатта ба танҳоӣ аз уҳдаи гузариш аз бозигари ду-се бозигари рақиб албатта барояд, ки инро мо дар голи аввал ҳам мушоҳида кардем, ки чӣ гуна Сарина Болден тавонист, ки чанд нафарро гузашта то ба хатти ҷарима биёяд ва бидуни мушкилӣ тӯбро вориди дарвозаи Чеоквай намояд. Сарина Болден дар бошгоҳи Вестхэм Сидней кишвари Австралия бозӣ мекунад ва албатта бештари бозигарони Филиппин ҳамчунин дар бошгоҳи аврупоӣ низ ҳунарнамоӣ мекунанд. Аз бошгоҳи қораи Амрико низ ҳастанд. Инҷо як имконияти дигар барои хубони Филиппин ба вуҷуд меояд ва инҷо Сарина Болден чӣ кор мекунад? Наметавонад, ки аз як ҳолати 100% голзанӣ истифода кунад. Танҳо пояшро мегузошт, инҷо мо шоҳиди голи дуюми мунтахаби Филиппин мегардидем. Аммо инҷо вазъияти хавфнок аз байн меравад. Санг Лаймае Ҳаласан тавонист, ки ин ҳолатро бартараф кунад, дифоъгари мунтахаби Ҳонконг. Имрӯз дар хатти дарвозаи мунтахаби Филиппин албатта мо тағйиротро мебинем. Дар бозии гузашта Оливия Алехандра Даниэл дар хатти дарвозаи Филиппин набуд, балки Киара Фонтанилла буд. Аммо дар вохӯри имрӯза сармураббӣ чандин тағйиротро дар ҳайати мунтахаби Филиппин нисбат ба бозии гузашта анҷом додааст ва албатта ин тағйиротҳо боз ҳам самараи бештар дорад, чунки аллакай дар дақиқаи нахусти бозӣ хубони Филиппин тавонистанд, ки ҳисоби бозиро кушоянд. Сарина Болден дар дақиқаи панҷуми бозӣ ба задани гол ноил бигардид. Пас аз ин бозӣ соати 19:00 дақиқа дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дар ҳамин варзишгоҳ бозӣ миёни мунтахабҳои Покистон ва Тоҷикистон баргузор мегардад ва албатта он ҷо ҳар ду мунтахаб дар бозии аввал мувоҷиҳи шикаст шуданд. Покистон дар бозии даври аввал аз Филиппин бо ҳисоби 4-0 мағлуб гардид ва дар бозии дуюм аз Ҳонконг бо ҳисоби 2-0. Тоҷикистон бошад дар бозии аввал аз Ҳонконг бо ҳисоби 3-0 мувоҷиҳи шикаст шуд. Баъдан дар бозии муқобили Филиппин дар даври дуюм онҳо бо ҳисоби 8-0 дастпарварони Мубин Эргашев шикаст хӯрданд ва имрӯз мебинем, ки дар бозии муқобили Покистон чӣ гуна бозиеро нишон хоҳанд дод. Ҳуҷуми навбатии футболбозбонувони мунтахаби Филиппин бисёрам хуб. Бибинед, ки дар дақиқаҳои нахусти бозӣ чӣ гуна филиппиниҳо фишорро ҷониби хатти дифои мунтахаби Ҳонконг бештар карда истоданд ва албатта ин фишоровариҳо дар дақиқаҳои нахусти бозӣ самара ҳам дод ва Сарина Болден дар дақиқаи панҷуми бозӣ ҳисоби бозиро 1-0 намуд. Али Лонг пасиу ба канори рост ба самти Алисия Баркер. Баркер тӯбро аз даст медиҳад. Албатта, бозиҳои даври аввали марҳилаи интихобии мусобиқаи футбол барои бонувон дар доираи бозиҳои Олимпӣ Париж 2024 аз 1 то 11 апрел баргузор мегарданд ва онҷо гуфтем мунтахабҳо ба 7 гурӯҳ ҷудо шуданд ва дар гурӯҳи А Узбекистон мизбон аст, дар гурӯҳи Б бошад Мянмар, дар гурӯҳи С Непал, дар гурӯҳи Д Таиланд, дар гурӯҳи И Тоҷикистон, дар гурӯҳи Ф Лубнон, дар гурӯҳи Ҷ Қирғизистон, дар гурӯҳи баъдан дар марҳилаи дуюм боз мунтахабҳо ба 3 гурӯҳи дигар ҷудо мегарданд ва он ҷо ғолибони 7 гурӯҳ албатта ба даври дуюми марҳилаи интихобӣ мусобиқоти футбол миёни бонувон барои бозиҳои Олимпии Париж 2024 роҳ меёбанд, ки марҳилаи дуюм аз 23 то 31 октябр баргузор мегардад ва он ҷо бо 7 дастаи ғолиби гурӯҳҳо боз 5 мунтахаби дигар ҳамроҳ мегарданд: мунтахабҳои Кореяи Шимолӣ, Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон, Австралия ва Чин. Албатта, дар марҳилаи дуюм дар мубориза барои роҳ ёфтан ба марҳилаи сеюм бо ин мунтахабҳо ҳамроҳ мегарданд. То дақиқаи 15-ми бозӣ пурра бозӣ ба нафъи филиппиниҳо аст, ҳам дар созмон додани ҳуҷумҳо ва ҳам дар идора кардани тӯб, дар иҷрои зарбаи мустақим, аз иҷрои зарбаи кунҷӣ филиппиниҳо дар майдон ҳоло муваффақ ҳастанд. Як имконияти дигар ба миён меояд. Тӯб дар ихтиёри бозигарони Филиппин ҳамоно қарор дорад. Ҷаклюн Сависки ирсоли бисёрам хуб, имконият аст. Инҷо зарба намезанад, як зарбаи дигар ва инҷо бубинед, ки чӣ гуна дарвозабони мунтахаби Ҳонконг Чеоквай тавонист, ки дар лаҳзаи охир ин ҳолатро бартараф кунад. Наздик буд, ки тӯб вориди дарвозаи Ҳонконг бигардад. Инҷо ҳаводорони Ҳонконгро мо дар варзишгоҳ мушоҳида мекунем. Албатта, шумораи ҳаводорони хориҷӣ ҳам имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ҳастанд, то мунтахаби дӯстмедоштаашонро албатта инҷо мизбони мухлисӣ кунанд. Аллакай дар дигар гурӯҳҳо, бинандагони гиромӣ, мунтахабҳо ба даври дуюми марҳилаи интихобии мусобиқоти футбол миёни бонувон барои бозиҳои Олимпӣ 2024 роҳ ёфтанд ва он ҷо дар гурӯҳи А Узбекистон бо касби 6 имтиёз аллакай тавонист, ки роҳхати даври дуюмро соҳиб бигардад ва он ҷо дар гурӯҳи А Узбекистон, Урдун, Бутан ва Тимори Шарқӣ шомили як гурӯҳ буданд. Дар бозии аввал хубони Узбекистон тавонистанд, ки бо ҳисоби 9-0 Бутонро шикаст бидиҳанд ва он ҷо бозигари мунтахаби Узбекистон Диёра Ҳабибуллоева муаллифи пентатрик гардид ва ҳоло беҳтарин нишонзани мусобиқот ҳам дар доираи марҳилаи гурӯҳӣ маҳсуб мешавад. Ва инҷо бубинед, ки чӣ гуна наметавонад дар фосилаи наздик Ҷаклюн Сависки тӯбро вориди дарвозаи мунтахаби Ҳонконг намояд. Аллакай чандин имкониятҳои хавфнокро футболбозбонувони мунтахаби Филиппин аз даст доданд ва он ҷо имкон доштанд, ки онҳо ҳисоби бозиро тағйир бидиҳанд. Аммо хубони Ҳонконг то ин лаҳзаҳо ягон ҳолати хавфнокро дар назди дарвозаи мунтахаби Филиппин ба миён наоварданд. Танҳо 2 маротиба то назди ҷаримагоҳи мунтахаби Филиппин рафтанд ва он ҷо дифоъгарон тавонистанд, ки тӯбро дигарбора дар назди пои онҳо соҳиб бигарданд. Мерил Серано инҷо омода аст, ки аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро ба бозӣ дарорад. Шумораи бештари бозигарони мунтахаби Филиппин дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг ҳастанд ва он ҷо ҳам довари марказии бозӣ аз кишвари Ҷопон Асака Коизуми кӯшиш кардааст, ки бозигарони ҳар ду дастаро бифаҳмонад, то чӣ гуна бояд инҷо рафтор кунанд. Ирсол анҷом дода мешавад, имконият ҳаст, зарба зада мешавад ва инҷо ҳам наметавонанд, ки футболбозбонувони мунтахаби Филиппин ба задани гол ноил бигарданд. Аллакай чандумин имконияти онҳо аст, ки дар фосилаи наздик дар назди дарвозаи Ҳонконг муваффақ намешаванд, ки дуруст зарба ҷониби дарвоза зананд. Инҷо мебинед, ки чӣ гуна дифоъгари мунтахаби Ҳонконг Санг Пак Тинг ин ҳолатро бартараф кард. Баъдан дар дигар бозиҳо Урдун бо ҳисоби 3-1 Тимори Шарқиро шикаст дод. Баъдан дар бозии дуюм Бутон бо ҳисоби 2-1 Урдунро шикаст дод. Ӯзбекистон бо ҳисоби 3-0 муқобили Тимори Шарқӣ музаффарият ба даст овард ва имрӯз бозиҳои дигар миёни Тимори Шарқӣ, Бутон ва Ӯзбекистону Урдун баргузор мегардад. Ва албатта Ӯзбекистон, ки гуфтем аллакай роҳхати даври дуюмро соҳиб гардидааст, дар ин бозӣ ё мусовӣ, ё бохт, ё пирӯзӣ, кадом натиҷаеро онҳо нишон надиҳанд, метавонанд, ки ба даври баъдӣ роҳ ёбанд. Зарбаи кунҷи навбатӣ ба нафъи хубони Филиппин ирсол анҷом дода мешавад. Имконият ҳаст, на, дар қабати дуюм футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг муваффақ шуданд ва ин ҳолатро бартараф карданд, аммо тӯп ҳамоно дар ихтиёри бозигарони Филиппин аст. Бисёрам хуб, инҷо як нафарро мегузарад, ирсол анҷом дода мешавад. Як зарбаи дигар ҳам инҷо зада шуд, аммо тӯп ба пои дифоъгарони мунтахаби Ҳонконг, аниқтараш ба пои Квок Олам инҷо бархӯрда, ин ҳолат бартараф гардид. Дар гурӯҳи Б Эрон аллакай ба марҳилаи дуюми интихобии мусобиқоти футбол барои бонувон дар доираи бозиҳои Олимпӣ Париж 2024 роҳ ёфт. Онҷо Бангладеш ва Малдив барои иштирок дар мусобиқаи мазкур даст кашиданд ва ду бозӣ миёни мунтахабҳои Мянмар ва Эрон баргузор гардид. Мянмар мизбони мусобиқа буд ва дар ҳар ду бозӣ, дар бозии аввал бо ҳисоби минималӣ 1-0 Эрон пирӯзӣ ба даст овард ва дар бозии дуюм бо ҳисоби 1-1 бозии дастаҳо мусовӣ анҷом ёфт. Ва бинобар ин сабаб Эрон бо касби 4 имтиёз тавонист, ки роҳхати марҳилаи дуюмро соҳиб бигардад. Куэ зада, бисёрам хуб, паси ӯ ба ҳамдастааш Баркер. Баркер дигар бора тӯбро соҳиб мегардад. Бисёрам хуб инҷо бозӣ мекунад Баркер. Ба ёри ӯ мештобад ҳамдастааш Сара. Дар гурӯҳи Си, бинандагони гиромӣ, Непал мизбони мусобиқа буд ва онҷо ҳоло Ветнам бо касби 6 имтиёз тавонист, ки роҳхати марҳилаи дуюмро соҳиб бигардад ва дар ин гурӯҳ ҳам Афғонистон ва Фаластин аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаи мазкур даст кашиданд ва ду бозӣ миёни мунтахабҳои Ветнам ва Непал баргузор гардид, ки дар бозии аввал бо ҳисоби 5-1 Ветнам Непалро шикаст дод ва дар бозии дуюм онҳо тавонистанд бо ҳисоби 2-0 пирӯзӣ ба даст биёранд. Ҳамин тавр бо касби 6 имтиёз Ветнам тавонист, ки роҳхати дуюми марҳилаи интихобиро соҳиб бигардад. Зарбаи кунҷи навбатӣ ба нафъи хубони Филиппин, зарбаи кунҷи панҷум аст дар вохӯрии имрӯза аллакай. Аммо то ҳанӯз хубони Ҳонконг ягон зарбаи кунҷӣ иҷро накарданд. Гарчанде ки филиппиниҳо зарбаи кунҷи панҷумашонро дар вохӯрии имрӯза то дақиқаи 22-юми бозӣ иҷро намуда истоданд. Инҷо бисёр ҳам дағал муқобили сарвони мунтахаби Филиппин қоидабозӣ вайрон карда шуд муқобили Ҳали Лонг. Аммо то ҳанӯз довари марказии бозӣ аз кишвари Ҷопон Асака Коизуми аз ҷайби хеш ягон корти зардро берун наовардааст ва ба ягон футболбоз огоҳ ҳам нишон надодааст. Инҷо туп ҳамоно дар ихтиёри филиппиниҳо аст. Бисёрам хуб. Сарина Болден як-ду нафарро мегузарад. Зарбаи Болден ва инҷо дарвозабони мунтахаби Ҳонконг Чиаквай тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад ва зарбаи задаи Сарина Болденро бартараф намояд. Дар гурӯҳи Ди бинандагони гиромӣ Тайланд тавонист ки ба даври дуюм роҳ ёбад. Он ҷо Шри-Ланка аз идомаи мусобиқот даст кашид ва се мунтахаб албатта мубориза бурданд. Тайланд тавонист ки дар бозии аввал Сингапурро бо ҳисоби 6-0 шикаст бидиҳад. Дар бозии дуюм бошад онҳо тавонистанд ки бо ҳисоби 6-0 дигар Муғулистонро мағлуб намоянд. Муғулистону Сингапур бошад мусовӣ 2-2 бозӣ карданд ва ҳамин тавр Сингапур ва Муғулистон як имтиёзиро соҳиб шуданд. Тайланд бошад бо касби 6 имтиёз роҳати марҳилаи дуюмро ба даст овард. Дар гурӯҳи И имрӯз бозӣ миёни мунтахабҳои Филиппин ва Ҳонконг албатта доир шуда истодааст, ки ҳоло ман барои шумо шарҳу тавзеҳ дода истодам. Пас аз ин бозӣ дастае ки соҳиби 3 имтиёз мегардад, албатта роҳати марҳилаи дуюмро соҳиб мегардад. Мунтахабҳои Покистон ва Тоҷикистон аллакай имкони роҳ ёфтан ба даври дуюмро аз даст доданд. Ду бозие ки онҳо баргузор карданд, дар ҳар ду бозӣ мавҷуд шикаст шуданд. Ва албатта шоми имрӯз боз ин ду мунтахаб дар доираи бозии охири марҳилаи гурӯҳии бо ҳам майдондорӣ мекунанд. Дар гурӯҳи F Тайпеи Чин ва Лубнон 3 имтиёзӣ доранд. Индонезия то ҳанӯз ягон пирӯзӣ надорад ва он ҷо дар бозии даври аввал Тайпеи Чин бо ҳисоби 5-1 Лубнонро шикаст дод. Дар бозии дуюм бошад бо ҳисоби 5-0 Индонезияро мағлуб карданд лубнониҳо. Ва имрӯз бозӣ миёни мунтахабҳои Тайпеи Чин ва Индонезия баргузор мегардад. Дар сурати пирӯзӣ Тайпеи Чин ба марҳилаи дуюм роҳ меёбад. Дар гурӯҳи охир, дар гурӯҳи ҳафтум, гурӯҳи Ҷ, Қирғизистон мизбон буд. Он ҷо се мунтахаб шомили як гурӯҳ буданд. Туркманистон аз идомаи мусобиқот даст кашид ва ду бозӣ миёни мунтахабҳои Ҳиндустону Қирғизистон баргузор гардид, ки дар ҳар ду бозӣ хубони ҳиндустонӣ тавонистанд ки пирӯзӣ ба даст оранд. Дар бозии аввал бо ҳисоби бузурги 5-0 ва дар бозии дуюм бо ҳисоби бузурги 4-0 пирӯзӣ ба даст оварда роҳати марҳилаи дуюмро ба даст оварданд. Инҷо қоида бозӣ муқобили бозигари мунтахаби Ҳонконг Чун Пюки вайрон карда шуд ва худи ин бозигар Чун Пюки омода аст ки ҳоло зарбаи ҷаримаверо иҷро кунад. Ва дар хотир дошта бошед, ана ҳамин бозигаре ки ҳоло зарбаи ҷаримаверо иҷро карда истодааст, дар бозии муқобили Покистон натавониста буд ки аз зарбаи пеналти ба задани гол ноил бигардад. Футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг ҳам инҷо рафти бозиро ба даст гирифта истоданд ва ба ҳуҷум гузашта истоданд. Ирсол анҷом карда мешавад дохили ҷаримагоҳ, имконият ҳаст. Ҳолати нобозӣ нест, бисёрам хуб, аммо инҷо тӯбро аз даст медиҳад. Як ирсоли дигар анҷом дода мешавад, аммо бидуни натиҷа. Дақиқаи 28-уми бозӣ, ҳисоби бозӣ 1-0 ба нафъи мунтахаби Филиппин. Голро дар дақиқаи 5-уми бозӣ Сарина Болден бо як маҳорати баланди инфиродӣ ба самар расонид. Тавонист ки аз маркази майдон то дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг албатта бо суръати баланд ҳаракат намояд, дифоъгарони рақибро гузарад ва бо як зарба тӯбро вориди дарвозаи Чей Вай намояд. Муқобили Сарина Болден қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Шумораи бештари футболбозбонувони мунтахаби Филиппин ҳоло дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг ҳастанд ва инҷо ҳам коргардон ба мо нишон медиҳанд, ки чӣ гуна қоидаи бозӣ инҷо вайрон гардидааст муқобили Сарина Болден. Серрано, ирсоли Серрано бисёрам хуб, имконият ҳаст, як-ду нафарро мегузарад, аммо инҷо наметавонад муваффақ шавад. Куэзада чикор мекунад инҷо? Аммо садои штаки довари маркази бозӣ баланд мешавад, чунки боз инҷо муқобили Чунпюки қоидаи бозӣ вайрон гардидааст. Бояд ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна ирсол анҷом дода шуд ва муқобили ин дифоъгари мунтахаби Ҳонконг ҳам қоидаи бозӣ чӣ гуна вайрон гардид. Имконият барои футболбозбонувони мунтахаби Филиппин бисёрам хуб. Зарба ва тӯб ба паҳлӯи дарвоза бармехӯрад. Дар кӯшиши дуюм наметавонад, ки муваффақ бишавад инҷо бозигари мунтахаби Филиппин Катрина Гуилов. Чӣ кор мекунад инҷо? Як ба як бо дарвозабон баромада буд, аммо зарбаи задааш ба паҳлӯи дарвоза бархӯрд ва дар кӯшиши дуюм натавонист, ки муваффақ бишавад. Бисёрам имконияти хуб буд инҷо, бисёр тӯбро хуб гирифта бо суръати баланд ба пеш шитофт ва аз иштибоҳи дифоъгари мунтахаби Ҳонконг Чунги хуб кор гирифт, аммо муваффақ шуда натавонист. Кок О Лам омода аст, ки аз ав тӯбро ба бозӣ дарорад аз ҳайати мунтахаби Ҳонконг. Садои штаки довари марказии бозӣ аз Сака Коузуми баланд мешавад инҷо. Иҷозат медиҳад барои иҷрои зарбаи ҷаримавӣ. Ва зарбаи ҷаримавиро дарвозабони мунтахаби Филиппин Оливия Алехандра худ иҷро мекунад. Зарба ба сӯи пеш. Тӯб дар ихтиёри бозигарони Филиппин аст. Албатта аз 5 то 11 апрел шаҳри Ҳисор мизбони мусобиқаи марҳилаи интихобӣ мусобиқоти футболи бонувон барои бозиҳои Олимпӣ 2024 дар гурӯҳи И буд ва ин аллакай панҷумин рақобате аст, ки ҳоло дар ин варзишгоҳ дар доираи ин мусобиқот баргузор гардида истодааст. Як зарбаи қавии дигар аз ҷониби футболбози мунтахаби Филиппин. Бисёрам зарбаи қавӣ, инҷо зарбаи кунҷӣ аст ва инҷо ки зарбаро иҷро кард ҳоло ба мо мушаххас нест. Бисёр ҳам имконияти хуб инҷо ба миён омада буд, аммо натавонист ки ҳамлагари мунтахаби Филиппин зарбаашро дурусту амиқтар иҷро намояд. Ҳоло дар идора кардани тӯб дар майдон, бинандагони гиромӣ, футболбозбонувони мунтахаби Филиппин пешсаф ҳастанд. Онҳо пурра ҷилави бозиро ба даст гирифтанд ва ҳам дар созмон додани ҳуҷумҳои хавфнок ва зарбаи мустақим ҳам футболбозбонувони мунтахаби Филиппин дар майдон як сару гардан боло аз хубони Ҳонконг пешсафанд. Инҷо як ҳолати хавфноки дигар ба миён меояд ва наметавонад ки аз ин имконият самаранок истифода барад ҳамлагари мунтахаби Филиппин. Биёед ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна партофт иҷро карда шуд ва инҷо наздик буд ки мо шоҳиди голи дуюм бигардем, аммо каме паҳлӯтар тӯб аз канори дарвоза майдонро тарк кард. Имконияти навбатӣ барои хубони Ҳонконг зарба зада мешавад. Тӯб аз тири дарвоза боло майдонро тарк мекунанд. Инҷо мухлисони мунтахаби Ҳонконг ба мо нишон дода мешаванд. Зарбаро аз ҳайати мунтахаби Филиппин ба самар расонид. Инҷо Сара Эгесвик. Дарвозабони мунтахаби Ҳонконг омода аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад, ба ҳамдасташ пас медиҳад. Инҷо тавассути канори рост ба ҳуҷум мегузаранд хубони Филиппин. Бисёрам хуб имконият ҳаст, ирсол анҷом дода мешавад, аммо касе нест дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг ки аз ин имконият истифода намояд. Бештари ҳуҷумҳои мунтахаби Филиппин тавассути канорҳои чап ва рост сурат гирифта истодааст. Махсусан бештари ҳамлаҳои кабудпӯшои Филиппин тавассути канори рост сурат гирифта истодааст. Он ҷое ки Сара Эгесвик бозӣ мекунад бо ҳамроҳии Катрина Гуилов. Ин ду бозигар бисёр ҳам ҳамдигарфаҳмии хуб доранд ва аз ин самт чӣ гуна ҳуҷумро оғоз намуда истоданд. Дӯстони гиромӣ, гуфтем ки мунтахаби бонувони Филиппин аллакай роҳхати иштирок дар ҷоми ҷаҳони соли 2023-ро ҳам соҳиб гардиданд. Онҳо дар ҷоми Осиё дар соли 2022 тавонистанд ки то ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёбанд ва он ҷо аз Кореяи Ҷанубӣ гуфтем мағлуб гардиданд. Баъдан тавонистанд ки соҳиби нишонҳои биринҷӣ мусобиқа карданд ва ҳамчунин роҳхати иштирок дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳони соли 2023 миёни мунтахабҳои занонаро соҳиб бигарданд. Камтар аз 10 дақиқаи дигар то анҷоми қисми аввали бозӣ боқӣ мондааст. Ҳисоби бозӣ 1-0 ба нафъи Футболбозбонувони мунтахаби Филиппин аст. Ва ёдовар мешавем, ки ягона голро дар охири имрӯза, бинандагони гиромӣ, то ин лаҳзаҳо аз ҳайати мунтахаби Филиппин Сарина Болден ба самар расонид. Ҳамлагари 26 сола, ки гуфтем дар бошгоҳи шаҳри Сиднеи Австралия ҳунарнамоӣ мекунад. Квок Олам омода аст, ки аз ав тӯпро ба бозӣ дарорад аз ҳайати мунтахаби Ҳонконг. Ва анҷом довари каноре ишора мекунад, ки бояд аз кадом самт тӯпро бояд ба бозӣ дарорад. Квок Олам пурра қисми аввали бозӣ, бинандагони гиромӣ, ҷониби филиппиниҳо аст. То ин лаҳзаи бозӣ онҳо ҳам дар майдон тӯбро идора карда истоданд, ҳам ба ҳуҷумҳои хавфнок гузашта истоданд ва ҳам бибинед, ки чӣ гуна бозӣ кушод ва бозии тактикиро ба намоиш гузошта истоданд. Ва албатта мо ҳам умедвор ҳастем, ки дар ҷоми ҷаҳони соли 2023 қораи Осиёро хубу арзанда намояндагӣ мекунанд. Як голи бисёр ҳам зеборо инҷо ба самар мерасонанд хубони Филиппин ва ҳисоби бозиро дар дақиқаи 41 бозӣ 2-0 мекунанд. Ва ин нисбат ба голи ба самар расониданашон бисёр зеботар буд. Бибинед, ки чӣ гуна тӯбро ба канори болои чапи дарвозаи мунтахаби Ҳонконг равона карданд ва дублро инҷо марбути номи хеш мекунад Сарина Болден. Пас аз голи аввале, ки ба самар расонид дар дақиқаи 5, тавонист, ки дар дақиқаи 41 бозӣ ҳисоби бозиро 2-0 намояд. Бояд ба ин ҳуҷуми хубони Филиппин мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна Сарина Болден инҷо тӯбро соҳиб гардид ва бо як гузариш тӯбро рост ба кунҷи болои дарвоза равона намуд, ки он ҷо дарвозабони мунтахаби Ҳонконг ягон имконияти баргардонидани ин зарбаро надошт. Голи сеюмашро дар вохӯри сеюм ба самар мерасонад Сарина Болден. Ва гуфтем, ки голи якумашро ба дарвозаи Покистон зада буд. Баъдан дар бозии муқобили Тоҷикистон натавонист, ки ба задани гол ноил бигардад ва дар вохӯри имрӯза муқобили Ҳонконг муаллифи дубл мегардад. Ин бозигари 26 сола, ки гуфтем дар ҳайати дастаи шаҳри Сиднеи Австралия ҳунарнамоӣ мекунад. Ва ин ду голе, ки имрӯз Сарина Болден ба самар расонид, голҳои 19 ва 20 ӯ дар корномаи варзишаш дар ҳайати мунтахаби Филиппин буд ва ҳоло 20 гол дорад дар ҳисоби хеш. Аз ҳама бештар Куязада бештар гол дорад ва беҳтарин нишонзан дар ҳайати мунтахаби Филиппин аст. 21 гол дар ҳисобаш дорад дар 44 бозӣ анҷом дода. Сарина Болден бошад дар 32 бозӣ 20 гол дорад. Имконият барои футболбозбонувони мунтахаби Филиппин, зарбаи ҷаримавӣ. Бештари хубони филиппинӣ ҳоло дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг ҳастанд. Имконият ҳаст, довар иҷоза медиҳад, зарбаам зада мешавад ва бисёрам голи зеборо инҷо мо шоҳид мегардем. Ҳисоби бозӣ 3-0 мегардад, бинандагони гиромӣ. Ва бибинед, ки чӣ гуна зарбаи ҷаримавӣ голи зебоеро инҷо ба самар расонид Серрано. Ним муҳофизатгари мунтахаби Филиппин Тавонист ки дар дақиқаи 43-ми бозӣ ҳисоби бозиро 3-0 намояд ва голи зебоеро ҳам ба самар расонад Мерюл Серрано. Ҳанӯз дар қисми аввали бозӣ футболбозбонувони мунтахаби Филиппин тақдири бозиро ҳал карда истоданд ва муқобили қавитарин мунтахаби гурӯҳи И, ки албатта барои роҳ ёфтан ба даври дуюм бо мунтахаби Филиппин то даври сеюм мубориза бурд, аллакай дар қисми аввали бозӣ ба задани 3 гол ноил бигарданд ва ҳам аз ҳисоб ва ҳам аз дигар ҳисобҳои оморӣ ҳоло онҳо дар майдон нисбат ба хубони Ҳонконг як сару кардан боло ҳунарнамоӣ карда истоданд ва ҳама оморҳо ба нафъи Филиппин аст. Инҷо ҳуҷуми навбатии хубони Филиппин аз канори рост ирсол анҷом дода мешавад. Имконият ҳаст. Тӯб дар ихтиёри бозигарони Филиппин ҳамоно инҷо бо якдигар бозӣ мекунанд ва мавқеъҳои холӣ ҳам инҷо зуд пур мешавад. Дифоъгарони мунтахаби Ҳонконг тавонистанд ки мавқеъҳоро пур кунанд ва нагузоранд ки бозигарони мунтахаби Филиппин соҳиби тӯб бигарданд. Зарбаи кунҷӣ ба нафъи хубони Филиппин. Зарбаи кунҷӣ ҳаштум аст дар вохӯри имрӯза дар қисми аввали бозӣ. Сонияҳои ба шумори қисми аввали бозӣ боқӣ мондааст. Ҳисоби бозӣ 3-0 ба нафъи мунтахаби Филиппин. Инҷо ба вақти қисми аввали бозӣ ҳам 1 дақиқа зам карда мешавад. Зарбаи кунҷӣ иҷро карда мешавад. Имконият ҳаст ва инҷо дарвозабони мунтахаби Ҳонконг Чиук Вай тавонист ки ин ҳолатро бартараф намояд. Ва ёдовар мешавем ки голҳоро дар вохӯри имрӯза аз ҳайати мунтахаби Филиппин ба самар расониданд. Дар қисми аввали бозӣ бинандагони гиромӣ Сарина Болден дар дақиқаи 5 ва 41 ва ҳамчунин дар дақиқаи 43-ми бозӣ Мерюл Серрано ки аз зарбаи ҷаримавӣ як голи зебоеро ба самар расонид ва ҳамчунин голи дуюми Сарина Болден ҳам яке аз голҳои беҳтарин маҳсуб мешавад, чунки бо як маҳорати баланд тавонист ки онро вориди дарвозаи вай намояд. Мерюл Серрано бинандагони гиромӣ 25 сол дорад ва дар ҳайати дастаи Стабае ки кишвари Норвегия бозӣ мекунад ва ин вохӯри ҳаштум аст ки дар ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом дода истодааст ва дар вохӯри имрӯза ҳам албатта голи чаҳорумашро дар ҳайати мунтахаби Филиппин ба самар расонид. Пас аз чанд дақиқа боз ба қисми дуюми бозӣ ба варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бармегардем. Дар назди экранҳои худ дур наравед, чунки қисми дуюми бозӣ боз ҳам ҷолибтар хоҳад буд. Baby, she's like a supermodel. Yeah. Isn't the way she put in very, very pretty, very pretty. For Chinese, huh? I don't know. Last time I asked this. How many? Бинандагони гиромӣ, ба қисми дуюми бозӣ миёни мунтахабҳои Филиппин ва Ҳонконг бармегардем. Инҷо варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор аст ва бозии охири даври аввали марҳилаи интихоботии мусобиқоти футболи бонувон барои бозии Олимпии 2024 дар гурӯҳи имрӯз миёни мунтахабҳои Филиппин ва Ҳонконг баргузор гардида истодааст ва инҷо аввалин тағйирот дар ҳайати мунтахаби Ҳонконг анҷом дода шуд. Ба ҷои дифоъгар Ма Чак Шун ниммуҳофизатгар Лей Хон Кю Ан ке вориди майдон шуд. Садои иштаки довари марказии бозӣ ҳам баланд мегардад ва футболбозбонувони мунтахаби Филиппин аз маркази майдон қисми дуюми бозиро шурӯъ мекунанд. Дар қисми аввали бозӣ футболбозбонувони мунтахаби Филиппин нисбат ба Ҳонконг дар майдон муваффақ буданд. Умуман аз ҳама оморҳои бозӣ филиппиниҳо аз Ҳонконг яксару гардан боло ҳунарнамоӣ карданд ва тавонистанд, ки ҳанӯз дар дақиқаи панҷуми бозӣ бо голи ба самар расонидаи Серина Болдени 26сола дар ҳисоб пешсаф шаванд. Баъдан пас аз фишоровариҳои зиёд, пас аз ҳуҷумҳои пай дар пай дигарбора як голи зебои дигареро ба самар расонид Серина Болден, ҳисоби бозиро 2-0 кард. Баъдан дар дақиқаи 43-юми бозӣ аз зарбаи ҷаримавӣ тавонист, ки ниммуҳофизатгар Мерюл Серрано тӯбро вориди дарвозаи Ҳонконг намояд ва ҳисоби бозиро 3-0 намояд. Ёдовар мешавем, ки хубони Филиппин дар ду бозии даври гузашта тавониста буданд, ки дар бозии аввал бо ҳисоби 4-0 муқобили Покистон пирӯзӣ ба даст оранд ва баъдан дар бозии дуюм онҳо тавонистанд, ки муқобили Тоҷикистон бо ҳисоби бузурги 8-0 музаффарият ба даст биёранд. Ҳонконг бошад дар бозии аввал бо ҳисоби 3-0 Тоҷикистонро шикаст дод, дар бозии дуюм бо ҳисоби 2-0 дар як бозии сахту сангин муқобили Покистон пирӯзӣ ба даст овард ва имрӯз муқобили Филиппин барои роҳ ёфтан ба даври дуюми марҳилаи интихобии мусобиқоти футбол миёни бонувон барои бозиҳои Олимпӣ 2024 мубориза бурда истодааст. Ва албатта пеш аз оғози бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ ҳам дар нишасти матбуотӣ дар меҳмонхонаи Румӣ ҳам зикр шуда буд, ки фаворити асосӣ дар гурӯҳи ин маҳз мунтахаби Филиппин аст, ки онҳо албатта соли гузашта дар ҷоми Осиё миёни мунтахабҳои занона то ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфтанд ва он ҷо аз Кореяи Ҷанубӣ мувоҷиҳаи шикаст шуда дар мубориза барои нишонҳои биринҷӣ пирӯзӣ ба даст оварданд ва роҳхати иштирок дар ҷоми ҷаҳонӣ соли 2023 миёни мунтахабҳои занонаро соҳиб шуданд. Ва ёдовар мешавем, ки 100 рӯзи дигар то оғози ҷоми ҷаҳон миёни мунтахабҳои бонувон боқӣ мондааст. Ҳуҷуми хавфноки навбатӣ ба нафъи футболбозбонувони мунтахаби Филиппин имконият аст. Сарина Болден зарбаам зада мешавад ва инҷо паҳлӯта аз дарвоза. Зарбаи задаи бозигари мунтахаби Филиппин Сара Эгесвик майдонро тарк мекунад. Биёед, бинандагони гиромӣ, шуморо ба ҳайати дастаҳо дар қисми дуюми бозӣ ошно созам. Дар ҳайати мунтахаби Филиппин ягон тағйирот нест. Дарвозабон таҳти рақами 19 Оливия Алехандра Мчданиел, дар хатти дифоъ рақами 5 Ҳали Лонг, капитани даста, рақами 16 София Нисоле Ҳаррисон, рақами 17 Алисия Баркер, рақами 18 Ҷессика Ковард. Дар хати ним муҳофиза рақами 13 Мариюл Серрано, муаллифи голи сеюми мунтахаби Филиппин дар вохӯрии имрӯза, рақами 14 Сора Эгесвик, рақами 4 Ҷаклюн Сависки, дар хати ним муҳофиза рақами 21 Катрина Куилой ва ҳамчунин ду ҳамлагари даста дар вохӯрии имрӯза рақами 8 Сарина Болден ва ҳамчунин Куэзада Куинлей, рақами 20. Сармурабби даста мутахассиси австралиягӣ Ален Стачич аст. Дар ҳайати мунтахаби Ҳонконг як тағйирот анҷом дода шуд, бинандагони гиромӣ. Ба ҷои дифоъгар Ма Чакшун гуфтем ним муҳофизатгар Леонг Хон Кю Анке вориди майдон шуд. Дар хати дарвозаи мунтахаби Ҳонконг дар қисми дуюми бозӣ дарвозабон таҳти рақами 1 Нгу Чиоквай, дар хати дифоъ рақами 2 Син Чун Йи, рақами 10 Леонг Хон Кю Анке, рақами 9 Чунг Пю Ки, рақами 20 Квок Олам, рақами 21 Со Холам. Дар хати ним муҳофиза рақами 6 капитени даста Чанг Винг Же, рақами 13 Цанг Ли Май Халасан, рақами 15 Цанг Пак Тунг, рақами 22 Чанг Йинг Юнг ва ҳамчунин ягона ҳамлагари даста дар вохӯри имрӯза Чионг Вай Ки. Сармурабби даста мутахассиси бразилӣ Жозе Рикардо Рамбо. Довари марказии бозӣ аз кишвари Ҷопон аст Асака Коузуми. Дар ду канор ба ӯ кӯмак мекунанд доварони чинӣ Фанг Янг ва ҳамчунин Хе Ли Ҷун. Довари эҳтиётӣ ҳам аз кишвари Чин Донг Фангю аст. Бисёрам ҳуҷуми хавфноки навбатӣ, имконият ҳаст. Болден зарбаи задаи ӯро бармегардон, як имконияти дигар ва дифоъгарони мунтахаби Ҳонконг тавонистанд, ки ин ҳолатро бартараф намоянд бо як мушкилӣ. Албатта 4 зарбаи пайдарҳаме, ки футболбозбонони мунтахаби Филиппин ҷониби дарвозаи Чиоквайн инҷо иҷро карданд, ҳамаро бартараф сохтанд дифоъгарони мунтахаби Ҳонконг. Ва мебинем инҷо туп ҳоло дар ихтиёри бозигарони Филиппин аст. Ҳамоно аз ав тупро София Нисоле инҷо ба бозӣ медарорад. Ирсол анҷом дода шуд, як ирсоли дигар. Ва бибинед, ки чӣ гуна фишорро бештар карда истоданд хубони Филиппин. Инҷо зарбаи задаи Сарина Болден болотар аз тири дарвоза майдонро тарк кард. Бисёрам афсӯс мехӯрад, ки инҷо чӣ гуна натавонист аз ин имконияти ба миён омада ҳисоби бозиро тағйир бидиҳад ва голи сеюмашро наздик буд, ки ба самар бирасонад. Ин ҳам сармураббии мунтахаби Филиппин Ален Стачич аст, ки сар карда аз соли 2021 мунтахаби Филиппинро роҳнамоӣ мекунад ва дар давоми 2 сол тавонист, ки албатта дар соли 2022 Филиппинро ба дар чемпионати Осиё аниқтараш бо Филиппин ба гирифтани нишонаи биринҷии мусобиқа даст ёбад ва ҳамчунин роҳхати иштироки ҷоми ҷаҳони соли 2023 миёни бонувонро соҳиб бигардад. Ҳисоби бозӣ 3-0 ба нафъи хубони Филиппин. Голҳоро дар вохӯри имрӯза як маротиба дигар ёдовар мешавем, ки Сарина Болден 2 голро ба самар расонид, баъдан як голи дигарро Мерюл Серрано марбути номи хеш кард. Ҳуҷуми футболбозбонони мунтахаби Ҳонконг, имконият ҳаст, инҷо тӯбро аз даст медиҳад. На, тӯб ҳамоно дар ихтиёри бозигарони Ҳонконг партоф иҷро карда мешавад ва дифоъгари мунтахаби Филиппин тавонист, ки ин ҳолатро бартараф кунад. Свиски ҳоло дар нимкатҳои захиравии мунтахаби Филиппин ҳастанд бозигарони бомаҳорат, ки бо ба майдон баромаданашон дар қисми дуюми бозӣ куллан рафти бозиро шояд дигаргун созанд. Ҳастанд бозигарон ба монанди Рейна Бонта, Чандлер Блуэ Мчданиел, ки дар ҳайати дастаи Сантоси Бразилия бозӣ мекунад ва дар бозии муқобили Покистон голи чаҳоруми мунтахаби Филиппинро ба самар расонида буд. Майя Алкантара, Эва Мадаранг, Изабелла Пасион. Ино бозигароне ҳастанд, ки имрӯз сармураббӣ онҳоро дар нимкатҳои захиравӣ нигоҳ дошт, дар сурате ки онҳо дар бозии гузашта Дар ҳайати асосӣ буданд. Як голи зебои дигарро ба самар мерасонанд футболбозбонувони мунтахаби Филиппин ва муаллифи гол Куенлей Куэзада, беҳтарин нишонзани мунтахаби Филиппин ва инро голро ҳам бо усули хос таҷлил мекунад. Куэзада. Ҳисоби бозӣ 4-0 мегардад, бинандагони гиромӣ. Ҳеҷ кас ин натиҷаро дар бозии муқобили Ҳонконгу Филиппин интизор надошт. Бибинем, ки чӣ гуна берун аз ҷаримагоҳ бо як зарбаи қавӣ инҷо голи зебоеро марбути номи хеш кард Куенлей Куэзада ва ин голи 22-юми Куенлей Куэзада дар ҳайати мунтахаби Филиппин аст дар 45 бозӣ анҷом дода. Ин бозигар 26 сол дорад, дар ҳайати дастаи Ред Стар Белгарде кишвари Сербия ҳунарнамоӣ мекунад ва албатта бо футболи Аврупо хеле хуб ошноӣ дорад. Се голи охире, ки футболбозбонувони мунтахаби Филиппин ба самар расониданд, ҳар се голаш бисёрам зебо буд, бисёрам муҷалло буд ва берун аз хати ҷарима ба самар расонида шуд. Махсусан голи задаи Мерюл Серрано ва Куэзада бисёрам зебо буд, бинандагони гиромӣ. Албатта, филиппиниҳо пас аз 42 соле, ки футболи занонаи онҳо албатта таъсис ёфтааст, амал мекунад, пас аз 42 сол барои аввалин бор тавонистанд, ки роҳхати бозиҳои байналмилалиро соҳиб бигарданд. Дар соли 2023 дар Ҷоми ҷаҳон ширкат меварзанд ва бибинед, ки чӣ гуна мутахассиси австралиягӣ Ален Стачич як бозигузории хуберо дар ҳайати мунтахаби Филиппин роҳандозӣ кардааст, ки даста метавонад дар ҳар сурату ҳар бозигузорӣ ҳисоби бозиро тағйир бидиҳад. Тӯбро аз даст медиҳад инҷо София Нисоле, дигар бора тӯбро соҳиб мегардад. Муқобили София қоида бозӣ вайрон карда мешавад. Довар ҳам садои ҳуштакашро баланд мекунад. То ин лаҳзаи бозӣ довари ҷопонӣ аз ҷайби хеш ягон огоҳиро ба бозигарони ҳар ду мунтахаб нишон надодааст. Ва инҷо қоидаи бозиро Цанг Лай Май Ҳаласан вайрон кард. Сара Эгесвик омода аст, ки зарбаи ҷаримавиро иҷро кунад. Бештари бозигарони мунтахаби Филиппин дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг ҳастанд. Ва ҳамчунин инҷо Сара зарбаро иҷро намекунад, балки Мерюл Серранд ба назди тӯб омад, бозигаре, ки голи сеюми мунтахаби Филиппинро маҳз аз зарбаи ҷаримавӣ дар ҳамин мавқеиятҳо ба самар расонида буд. Серранд ҷо ирсол мекунад, бисёрам хуб. Бо бозигузорӣ бозиро идома медиҳанд. Як партоф дигар анҷом дода мешавад. Дар қабати дуюм касе муваффақ нест. Зарба бо усули қайчӣ ва ин ҳолат бартараф мегардад. Дарвозабони мунтахаби Ҳонконг наметавонад, ки кадоме аз ин зарбаро баргардонад. Сару калобаи хешро гум кардааст. Ва инҷо бибинед, ки чӣ гуна Сарина Болден бо усули қайчӣ зарба зад ва дар навбати дигар Катрина Гуиллон зарбаи задаашро дурусттар иҷро накард ва зарба берун аз паҳлӯи дарвоза майдонро тарк карда, нехтараш ба тӯб нарасид. Инҷо аз пой афтидааст Ҷаклюн Сависки ва биёед ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ шавем, ки чӣ гуна инҷо дарвозабон иштибоҳ кард. Ҷаклин тӯбро соҳиб бигардид ва зарбаи задаи ӯро бибинед, ки ба паҳлӯи дарвоза бархӯрдааст ва дар навбати дуюм Сарина Болден наметавонад, ки дарвозаи холиро, албатта тӯбро ба дарвозаи холӣ равона намояд. Оҳиста оҳиста бозигарони Ҳонконг ҳам кушода шуда истоданд, ба ҳуҷум гузашта истоданд, аммо дар ҳама мавқеиятҳо бибинед, ки чӣ гуна бозигарони мунтахаби Филиппин хуб бозӣ карда истоданд ва ба бозигарони дастаи рақиб иҷоза намедиҳанд, ки ба осонӣ ба нимаи майдони онҳо гузаранд. Дар қисми аввали бозӣ футболбозбонони мунтахаби Ҳонконг ягон зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Филиппин надоштанд, танҳо ду маротиба то дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Филиппин омаданд, ки он ҷо ҳам дифоъгарон тавонистанд, ки тӯбро дигарбора дар назди пои бозигарони Ҳонконг бигиранд ва ба аксулҳуҷум гузаранд. Дигар бора ба ҳуҷум мегузаранд футболбозбонони мунтахаби Филиппин. Бисёрам хуб Серена Болден паси хубро медиҳад, зарба ҳам зада мешавад ва инҷо дифоъгари мунтахаби Ҳонконг тавонист, ки ин ҳолатро бартараф намояд. Бисёр ҳам дигарфаҳмии хуб доранд бозигарони мунтахаби Филиппин. Ва имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бештар аз 100 нафар мухлис ҳузур доранд ва бозии ин мунтахабҳоро аз наздик тамошо карда истоданд. Як имконияти дигар ба миён меояд. Инҷо садои ҳуштаки довари марказии бозӣ баланд мешавад. Қоидавайронкунӣ аз ҷониби футболбозбонони мунтахаби Филиппин ба қайд гирифта шуд. Инҷо ду тағйирот яку якбора аз ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом дода мешавад. Бинандагони гиромӣ, ба ҷои бозигар таҳти рақами 20 Квок Олам Вонг Сохан вориди майдон мешавад. Як тағйироти дигар ба ҷои бозигар таҳти рақами 22 Чан Юҳинг. Бозигар таҳти рақами 11 Лаю Юнги вориди майдон мешавад. Ду тағйироте ки сармураббии мунтахаби Ҳонконг Жозе Рикардо Рамбо яку якбора анҷом дод ва дар нимаи дуюми бозӣ аллакай Ҳонконг се тағйиротро анҷом додааст. Филиппиниҳо бошанд то ҳанӯз ягон тағйироте надоранд ва бозиашон идома ёфта истодааст. Тӯбрабои дигар бораи футболбозбонони мунтахаби Филиппин бисёрам хуб ба ҳуҷум мегузаранд. Имконият ҳаст, инҷо тӯбро аз даст медиҳад Куэзада. Як имконияти дигар ба дарвозабони мунтахаби Ҳонконг Чиокуай тавонист, ки ин ҳолатро бартараф намояд. Дар бозӣ гузашта муқобили Тоҷикистон ҳайати Филиппин куллан дигаргун буд. Дар он ҷо Майя Алкантара, Таҳанай Анис, Изабелла Пасион, Рейна Бонта, Карлейк Фрулес, Алисия Баркер ва ҳамчунин дарвозабон Кайра Фонтанилла бозиро дар ҳайати асосӣ оғоз карда буданд ва бибинед, ки дар вохӯри имрӯза қариб 70% ҳайати даста дигаргун шудааст ва бозигарони ҷадидро сармураббии даста вориди майдон кардааст. Албатта ҳама бозигарони Филиппин бо маҳорат ҳастанд. Таҷрибаи хуби ҳунарнамоӣ дар ҳайати дастаҳои аврупоӣ ва амрикоиро доранд ва махсусан чандин бозигарони онҳо дар ҳайати дастаҳои Сантос ва дигар дастаҳои пурқувват ҳунарнамоӣ мекунанд. Оливия Алехандра тӯбро ба бозӣ медарорад. Зарбаи ӯ ба хати ҳамла. Тӯбро сӯя мегарданд. Филиппиниҳо имконият ҳаст, зарба ҳам зада мешавад ва инҷо довар садои ҳуштакашро баланд мекунад, ки Сарина Болден дар ҳолати нобозӣ буд. Тағйирот дар ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом дода мешавад. Ба ҷои бозигар таҳти рақами 13 Мерюл Серрано, бозигар таҳти рақами 8 вориди майдон мешавад. Як тағйироти дигар аз ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом дода шуд. Ба ҷои Ҷаклюн Сависки Рейна Бонта вориди майдон шуд, бозигар таҳти рақами 10. Алисия Баркер, Мерюл Серрано аз майдон гирифта шуданд ва ба ҷои онҳо бозигарон Рейна Бонта ва ҳамчунин бозигари дигар Изабелла Пассион вориди майдон шуданд. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар маркази майдон муқобили бозигари Ҳонконг. Цанг Пактунг аҳволаш бисёрам ваҳим аст. Инҷо ӯ ҳоло ба ёрии табибон ниёз дорад. Дар мубориза бо Куенлей Куэзада осеб бардошт. Агар мо ҳозир ба натиҷаҳои дигар бозиҳое ки дар доираи бозиҳои охири даври гурӯҳӣ марҳилаи аввали интихобии мусобиқоти футбол миёни бонувон барои бозиҳои олимпӣ Париж 2024 доир шуда истодааст назар афканем, онҷо дар гурӯҳи А Ӯзбекистон бо ҳисоби 2-0 Урдунро шикаст дода истодааст ва албатта ба таври мустақим гуфтем Ӯзбекистон роҳхати марҳилаи дуюми мусобиқоти футболи бонувон барои бозиҳои олимпӣ Париж 2024-ро соҳиб гардиданд. Дар гурӯҳи Б Эрон аллакай ба даври баъдӣ роҳ ёфт. Дар гурӯҳи С Ветнам, дар гурӯҳи Д Таиланд, дар гурӯҳи И имрӯз агар бозӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расад, пас Филиппин ба даври дуюм роҳхат мегирад. Дар гурӯҳи Ф бошад Тайван бо касби 6 имтиёз тавонист ки роҳхати баъдиро соҳиб бигардад. Дар гурӯҳи Ҷ Ҳиндустон. Аллакай ғолибони 7 гурӯҳро ман ба шумо гуфтам: Ӯзбекистон, Эрон, Ветнам, Таиланд, Филиппин, Тайван, Ҳиндустон, ки тавонистанд ки ба даври дуюми интихобӣ роҳ ёбанд ва дар даври дуюми интихобӣ ба онҳо боз 5 мунтахаби беҳтарини қораи Осиё ҳамроҳ карда мешаванд: Кореяи Шимолӣ, Ҷопон, Австралия, Чин ва Кореяи Ҷанубӣ. 5 мунтахаби дигар бо онҳо ҳамроҳ мешаванд ва баъдан боз дастаҳо ба 3 гурӯҳи дигар тақсим мешаванд ва барои роҳ ёфтан ба марҳилаи сеюми интихобӣ мубориза мебаранд, ки бозиҳои марҳилаи дуюми интихобӣ, бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавам ки аз 23 то 31 октябр доир мешаванд. Тӯбро аз даст медиҳад инҷо дар маркази майдон бозигари мунтахаби Ҳонконг Али Лонг, Сара Эгесвик тавассути канори рост ба ҳуҷум мегузаранд. Футболбозбонумони мунтахаби Филиппин бисёрам хуб ҷо тӯбро аз даст доданд, натавонист ки ба тӯб бирасад. Куэзада ва Сарина Болден беҳтарин нишонзанҳои мунтахаби Филиппин маҳсуб мешаванд. Ва ҳоло ҳар ду ин бозигар дар ҳайати мунтахаби Филиппин албатта бозиро идома дода истоданд ва Сарина Болден танҳо ду гол аз Куезада ақиб мемонад. Куезада 22 гол дорад, Сарина Болден бошад 20 гол. София Нисоле бисёрам хуб. Райна Бонта. Рейна паси ӯ ба дарвозабон Оливия Алехандра. Агар мо ба раддабандӣ ФИФА назар афканем, бинандагони гиромӣ, охирон маротиба 24 март раддабандии нав албатта аз ҷониби ФИФА нашр карда шуд ва он ҷо мунтахаби бонувони Филиппин дар мавқеи 49 қарор доранд ва ин натиҷа беҳтарин албатта барои филиппиниҳо аст. Ва албатта гуфтем, онҳо як маротиба ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон роҳ ёфтанд, ки ин ҳам соли 2023 аст. Дар ҷоми ҷаҳон ширкат меварзанд ва онҳо дар чемпионати Осиё дар соли 2022 аз худ ҳунару маҳорати хуберо нишон доданд. Ва дар мусобиқаҳои ҷоми Осиё мунтахаби Филиппин 10 маротиба иштирок кардааст ва аз ҳама беҳтарин натиҷааш ин соли 2022 аст, ки онҳо то ба даври нимниҳоии мусобиқа роҳ ёфтанд. Он ҳам зери роҳнамоии мутахассиси австралиягӣ Ален Стачич. Аксулҳуҷуми футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг буд, ки бидуни натиҷа ба поён расид. Онҳо дар майдон дар вохӯри имрӯза ҳамдигарфаҳмии хуб надоранд ва наметавонанд, ки албатта ба танҳоӣ ҳам муваффақ бишаванд. Ҳисоби бозӣ 4-0. 20 дақиқаи дигар то анҷоми вохӯрӣ боқӣ мондааст. Тағйироти навбатӣ инҷо аз ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом дода мешавад. Бозигар таҳти рақами 21 Катрина Гюллоу аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои бозигар таҳти рақами 15 Гарлейк Фриллес вориди майдон мешавад. Карлейк Фриллес, бинандагони гиромӣ, 21 сол дорад ва имрӯз зодрӯзи ин бозигар аст. 11 апрели соли 2002 ба дунё омадааст ва мебинем, ки дар рӯзи зодрӯзаш ба задани гол ноил мегардад ва ё на. Ин бозигар дар ду бозӣ гузашта сармураббӣ ӯро вориди майдон накарда буд ва дар вохӯри имрӯза маҳз ба хотири рӯзи зодрӯзаш дар нимаи дуюми бозӣ ӯро вориди майдон кард сармураббӣ Ален Стачич. Ва албатта Фрилес ҳам яке аз бозигарони калидии мунтахаби Филиппин маҳсуб мешавад. Дар ҳайати дастаи рамси кишвари Амрико ҳунарнамоӣ мекунад ва дар 32 бозие, ки дар ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом додааст, ба задани 12 гол ҳам ноил гардидааст. Ва имрӯз зодрӯзи ин бозигар аст, Карлейк Фрилес, ва имсол насиб будааст, ки зодрӯзашро дар Тоҷикистон таҷлил кунад ин бозигар. Як имконияти дигар, зарба ҳам зада мешавад ва Сарина Болден инҷо чӣ кор мекунад? Дар масофаи наздик наметавонад, ки ба задани гол ноил бигардад. Ҳарчанд дар вохӯри имрӯза ба задани ду гол ноил гардида бошад ҳам, аммо чандин имкониятҳои голзаниро дар хати ҳамла аз даст дод Сарина Болден. Ва инҷо ҳам бибинед, ки чӣ гуна тӯбро хуб соҳиб шуд, зарба зад, Аммо зарбаи задаи ӯро дарвозабон Чеквай бартараф кард. Зарбаи кунҷӣ ба нафъи хубони Филиппин. Ирсол карда мешавад зарба. Як имконияти дигар сарвони мунтахаби Филиппин. Инҷо зарба ҳам зада мешавад ва дарвозабони Ҳонконг ин ҳолатро бартараф кард. Ҳали Лонг тӯбро дигарбора ба Филиппин бармегардонад. Як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ, зарба ҳам зада мешавад, аммо баландтар. Зарбаи задаи Ҷессика Ковард инҷо баландтар аз сири дарвоза майдонро тарк мекунад ва барои дарвозабони мунтахаби Ҳонконг Чеквай ягон ҳолати хавфнокеро ҳам ба миён намеорад. Ҳонконг, бинандагони гиромӣ, дар раддабандии ФИФА дар мавқеи 79 қарор дорад ва аз ҳама мавқеи беҳтарине ки онҳо доштанд соли 2009 буд, ки он ҷо то ба зинаи 58 онҳо баромада буданд. Даста 14 маротиба дар мусобиқаҳои ҷоми Осиё ширкат варзидааст. Сар карда аз соли 1975 пайваста дар мусобиқаҳои ҷоми Осиё миёни бонувон иштирок мекунад ва беҳтарин натиҷаи онҳо соли 1980 аст, ки ба гирифтани нишонаи биринҷӣ мусобиқа ноил гардида буданд. Пас аз соли 1980 дигарбора инак давоми 43 сол мешавад, ки футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг дар ҷоми Осиё муваффақ шуда наметавонанд. Ягон маротиба дар ҷоми ҷаҳон ширкат наварзиданд, роҳати иштирокам ба даст наоварданд. Ва албатта ҳоло футбол дар кишвари Ҳонконг дар марҳилаи нави инкишоф аст. Роҳбарияти Федератсияи футболи Ҳонконг ҳоло бо ҷалби мутахассисони хориҷӣ кӯшиш карда истоданд, ки футболро дар ин кишвар рушд бидиҳанд. Махсусан бибинед, ки ҳоло сармураббии мунтахаби Ҳонконг аз кишвари Бразилия аст, Жозе Рикардо Рамбо аз кишвари футбол. Ва бо ҷалби ин гуна мутахассисон албатта онҳо метавонанд, ки давоми солҳои оянда боз ҳам футболашонро рушду равнақ бидиҳанд. Тағйироти чаҳорум дар ҳайати мунтахаби Ҳонконг анҷом дода мешавад. Бозигар таҳти рақами 8 аз майдон гирифта мешавад. Таҳти рақами 15 аз майдон гирифта мешавад. Узр, бинандагони гиромӣ, Цанг Пангтинг ва ба ҷои бозигар таҳти рақами 8 Ву Чойи вориди майдон мешавад. Ву Чоян, бинандагони гиромӣ, дар ҳайати дастаи Челси кишвари Ҳонконг бозӣ мекунад. Челси Англия не, Челси кишвари Ҳонконг. Дар кишвари Ҳонконг ҳам як дастаи занона бо номи Челси аст, ки бештари футболбозони мунтахаби Ҳонконг аз ҳайати ҳамин даста ҳастанд ва танҳо дарвозабони мунтахаби Ҳонконг аз бошгоҳи хориҷӣ бозӣ мекунад, аз бошгоҳи кишвари Тайпеи Чин дар ҳайати дастаи Тайрон Марс Чеквай. Дигар ҳама бозигарон дар чемпионати дохилӣ бозӣ мекунанд. Зарбаи кунҷи навбатӣ ирсол карда мешавад. Имконият ҳаст барои хубони Филиппин, зарба ҳам зада мешавад, аммо дифоъгарон сади роҳи ин зарба мегарданд. Ҷо қоида бозиро вайрон мекунад. Малея Лаус Сезар. Инҷо мухлисоне ки ҳоло дар варзишгоҳ ҳастанд ба мо нишон дода мешаванд, ки бозиро аз наздик тамошо доранд. Бисёрам имконияти хуб барои футболбозбонони мунтахаби Филиппин. Тӯб дар ихтиёри онҳо аст, дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг ҳастанд. Ирсол анҷом дода мешавад аз ҷониби София, аммо инҷо тӯбро аз даст медиҳад Ҷессика Ковард. Инҷо бубинед, ки чӣ гуна бозигарони мунтахаби Филиппин бозиро идора карда истоданд ва умуман дар ҳама мавқеъҳо онҳо хуб бозӣ карда истоданд ва ҳамдигарфаҳмӣ хуб доранд. Ва махсусан аз ҳама калиди муваффақияти мунтахаби Филиппин ин аст, ки онҳо бозии кушодеро нишон медиҳанд ва метавонанд, ки пасҳои дурусту дақиқро ба якдигар анҷом бидиҳанд нисбат ба бозигарони мунтахаби Ҳонконг. Футболбозбонони мунтахаби Ҳонконгро бубинед, ки ҳама дар хати дифоъ ҳастанд. Дар хати пеш танҳо як-ду нафар ва як-ду нафар наметавонанд, ки ба танҳоӣ албатта аз ҳунару маҳорати инфиродӣ хеш истифода бурда муқобили дифоъгарони бо маҳорати мунтахаби Филиппин албатта муваффақ бишаванд. Инҷо як ирсоли дигар анҷом дода мешавад аз ҷониби Сара Эгесвик, аммо инҷо иштибоҳ мекунад ва тӯб майдонро тарк мекунад. Тағйироти навбатӣ аз ҳайати мунтахаби Филиппин анҷом дода мешавад. Бозигар таҳти рақами 8 Сарина Болдин аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Чандлер Блуэ Мчеданиел вориди майдон мешавад. Мчеданиел дар ҳама бозиҳо Сарина Болдинро иваз мекунад ва ёд дошта бошед, дар бозии муқобили Покистон ҳам ӯ аз нимаи дуюми бозӣ вориди майдон шуд ва ба задани гол ноил гардид. Инҷо сармураббии мунтахаби Филиппин Аллен Стачич ба Сарина Болдин ишора карда истодааст, ки чӣ гуна натавонист аз мавқеъҳое, ки ба ӯ ҳамдастҳояш фароҳам оварданд, ба задани гол ноил нагардид ва бинобар ин сабаб ҳам сармураббӣ хост, ки ӯро 10 дақиқа пеш аз анҷоми вохӯрӣ аз майдон бигирад. Чандлер Блуэмч Даниел ҳоло мебинем, ки чӣ гуна 10 дақиқа боқӣ мондаро бозӣ мекунад. 25 сол дорад ва дар ҳайати мунтахаби Филиппин аз задани 5 гол ҳам ноил гардидааст. Инҷо довари марказии бозӣ, довари ҷопонӣ ишора мекунад, ки як тағйироти дигар анҷом дода мешавад ва ҳоло ба мо мушаххас нест, ки аз ҳайати кадом даста тағйирот анҷом дода шуд, бале аз ҳайати мунтахаби Ҳонконг бозигар таҳти рақами 9 аз майдон гирифта шуд, чун Пюки, ва ба ҷои ӯ дифоъгар Ҳюи Сум вориди майдон шуд. Дар хотиратон бошад, дар бозии муқобили Покистон чун Пюки натавониста буд, ки аз зарбаи пеналти ба задани гол ноил бигардад. Дар охири мурӯзам чандин борҳо муқобили ин бозигар қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва каме ҷароҳат ҳам бардошт ва бинобар ин сабаб сармураббӣ ӯро пеш аз анҷоми вохӯрӣ аз майдон гирифт. Тавассути канори рост ба ҳуҷум мегузаранд футболбозбонони мунтахаби Филиппин. Бисёрам хуб, инҷо тӯбро соҳиб шудан наметавонад Карлейк Фрилес. 上兩步，準備。過頭過頭。快步快步快步，繼續繼續繼續。 Инҷо қоидаи бозӣ муқобили танҳаи Аннис вайрон карда мешавад. 一個一個得啦，一個一個一個一個，翻嚟捉啊！捉緊捉緊，阿蘇睇14。 Зарбаи ҷаримаро худи бозигари ҷабдида иҷро мекунад. Таҳнаи Аннис. Бештари бозигарони Филиппин ҳоло дар дохили ҷаримагоҳи Ҳонконг ҳастанд. Зарба иҷро карда мешавад ва дарвозабони мунтахаби Ҳонконг Чиокуан тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад ва зуд футболбозбонони мунтахаби Ҳонконг тавассути канори чап ба аксулҳуҷум мегузаранд. Бисёрам хуб, пас ба самти чап аллакай ҳама дифоъгарони мунтахаби Филиппин мавқеияшонро ишғол карданд ва дар идома ба ҳуҷум гузаштан барои хубони Ҳонконг мушкил мегардад, чунки онҳо аллакай ҳама мавқеъҳоро дар хати дифоъ ишғол карданд. Инҷо коргардон ба мо ҳолати такрорро нишон медиҳанд, ки чӣ гуна муқобили таҳнаи Анис қоидаи бозӣ вайрон карда шуд, баъдан чӣ гуна ӯ аз зарбаи ҷаримавӣ ба дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Ҳонконг партоф кард ва он ҷо ҳам дастаҳояш натавонистанд, ки аз ин партофти анҷом додаи ӯ албатта тӯбро соҳиб гарданд ва он ҷо зуд хубони Ҳонконг ба аксулҳуҷум гузаштанд ва ҳоло бошад ҳуҷуми онҳо идома ёфта истодааст. Бисёрам бо якдигар хуб бозӣ мекунанд. Инҷо ҳамдигар фаҳми хуб доранд филиппиниҳо. Тӯб аз майдон берун нашудааст. На, инҷо тӯб аз майдон берун нашудааст. Ҳама чиз аз рӯи қоида аст, имконият ҳаст, ирсол анҷом дода мешавад ва инҷо тӯб ба пои дифоъгари мунтахаби Ҳонконг бархӯрда, тӯб майдонро тарк мекунад. Бисёрам инҷо хуб бозӣ кард София Нисоле. 4 дақиқа то анҷоми вақти асосӣ бозӣ боқӣ мондааст. Бинандагони гиромӣ, ҳисоби бозӣ 4-0 ба нафъи футболбозбонувони мунтахаби Филиппин аст. Голҳоро ба самар расониданд дар вохири мурӯза Сарина Болден дар дақиқаи 5 ва 41, баъдан Мерюл Серранд дар дақиқаи 43 ва дар нимаи дуюми бозӣ бошад дар дақиқаи 54 бозӣ Квинлей Куэзада голи 4-уми мунтахаби Филиппинро ба самар расонид. Ёдовар мешавам, ки ин бозии марҳилаи интихобии мусобиқоти футболи бонувон барои бозии Олимпии 2024 дар гурӯҳи И мебошад, ки ин мусобиқаро албатта аз 5 то 11 апрел дар шаҳри Ҳисор Тоҷикистон мизбонӣ карда истодааст. Ва аллакай бозиҳои даври якум ва даври дуюм ба анҷом расиданд. Он ҷо дар доираи бозиҳои даври аввал Филиппин бо ҳисоби 4-0 Покистонро шикаст дод. Ҳонконг бошад бо ҳисоби 3-0 Тоҷикистонро мағлуб кард. Дар доираи бозиҳои даври дуюм бошад Покистон бо ҳисоби 2-0 аз Ҳонконг шикаст хӯрд ва Тоҷикистон бо ҳисоби 0-8 аз Филиппин мувоҷиҳи шикаст шуд. Имрӯз бозиҳои даври сеюм баргузор мегарданд. Аллакай бозии миёни мунтахабҳои Филиппин ва Ҳонконг дар ҳоли анҷомёбист, ки он ҷо бо ҳисоби 4-0 Филиппин пирӯзӣ ба даст оварда истодааст ва соати 19:00 бозии миёни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Покистон баргузор мегардад, ки он ҷо аллакай Тоҷикистон ва Покистон албатта ҳуқуқи иштирок дар бозиҳои марҳилаи дуюми интихобиро аз даст доданд. Ҳар ду бозиро ин ду мунтахаб аллакай бо бохт анҷом доданд ва аз гурӯҳи танҳо Филиппин ба даври дуюм роҳ меёбад ва гуфтем, ки Даври дуюми мусобиқа аз 23 то 31 октябр баргузор мегардад, ки он ҷо 12 мунтахаб ширкат меварзанд. Ҳуҷуми навбатии хуби футболбозбонони мунтахаби Филиппин. Инҷо тӯбро аз даст медиҳанд. Дигар бора тӯбро ба ҳайати даста бармегардонад. Танҳаянис тавассути канори рост ҳуҷум идома меёбад. Эрсолам анҷом дода мешавад, аммо тӯб рост ба ҷониби дарвозабони Ҳонконг Нгочекувай меояд. Аут ба нафи мунтахаби Ҳонконг. Со ҳолам омода аст, ки аз ав тӯбро ба бозӣ дарорад. Дар сайти мунтахаби Ҳонконг ирсолам анҷом дода мешавад. Тӯб дар ихтиёри бозигарони Ҳонконг аст, имконият ҳаст. Зарба ҳам зада мешавад, аммо баландтар. Зарбаи задаи Вайки болотар аз тири дарвоза майдонро тарк мекунад ва ягон хатареро ҳам барои дарвозабони мунтахаби Филиппин Оливия Алехандра Мчданиел намебиёрад. Бисёрам инҷо хуб тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ дошт ва баъдан зарба зад, аммо зарбаи задаш баландтар аз тири дарвоза майдонро тарк кард. Сонияҳои ба шумори вақти асосии бозӣ боқӣ мондааст. Бинандагони гиромӣ, довари марказии бозӣ аз кишвари Ҷопон Асака Коузими ба вақти асосии бозӣ 4 дақиқа зам мекунад ва инҷо ҳам ба назар мерасад, ки дар ин 4 дақиқа албатта футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг кореро анҷом дода наметавонанд ва пирӯзӣ насиби футболбозбонувони мунтахаби Филиппин мегардад. Онҳо 3 имтиёзи заруриро дар ин вохӯрӣ ба даст меоранд, шумораи имтиёзҳояшонро ба 9 адад мерасонанд ва ба даври дуюми марҳилаи интихобӣ роҳ меёбанд. Имконияти навбатӣ барои футболбозбонувони мунтахаби Филиппин имконият ҳаст. Инҷо зарба ҳам зада мешавад ва дар лаҳзаҳои охир инҷо Нгчиекувай тавонист, ки ин зарбаро бартараф намояд. Биёед ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна Куезада инҷо ба танҳоӣ мубориза бурд, ба ҳамдастҳояш пас надод, аниқтараш ба Чандлер Блуэмч Даниел, ки дар канори чап холӣ буд. Ҳарчанд футболбозбонувони Филиппин бо ҳисоби 4-0 пирӯзӣ ба даст оварда истода бошанд, аммо онҳо ташнаи гол ҳастанд дар вохӯри имрӯза ва бибинед, ки чӣ гуна боз ба ҳуҷум гузашта истоданд, боз фишор оварда истоданд ва хоста истоданд, ки боз ба задани гол ноил бигарданд. Ва ақибнишинии футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг ҳам дар вохӯри имрӯза пурра дар давоми 90 дақиқа дида шуд, ки пурра онҳо дар хати дифоъ буданд ва нисбат ба қисми аввали бозӣ дар қисми дуюми бозӣ хубтар бозӣ карданд футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг. Як имконияти дигар барои филиппиниҳо ба миён меояд. Имконият ҳаст. Сара бисёрам хуб инҷо тӯбро аз даст медиҳад, наметавонад, ки Ҷессика Ковард тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ бидорад. Нисбат ба қисми аввали бозӣ дар қисми дуюми бозӣ футболбозбонувони мунтахаби Ҳонконг дар майдон муваффақ буданд. Ҳарчанд дар қисми аввали бозӣ онҳо ягон зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Филиппин надошта бошанд, дар қисми дуюми бозӣ тавонистанд, ки 3-4 зарбаи мустақимро ҷониби дарвозаи Филиппин равона намоянд ва албатта дар идора кардани тӯб ҳам дар қисми дуюми бозӣ нисбат ба қисми аввали бозӣ дида дар муқобили филиппиниҳо ҳонконгониҳо хубтар бозӣ карданд. Инҷо як бозигари Ҳонконг аҳволаш бисёрам ваҳим аст, довар зуд ба назди ӯ мешитобад. Ва инҷо ишора мекунад, ки ҳама чиз хуб аст. То ҷои ин бозигар найрангбозӣ ҳам кард. Инҷо зарба ба пушти ӯ бархӯрд ва зуд хубро ба замин партофт. Аз ауд омода аст, ки тӯбро ба бозӣ дарорад София Нисоле. Сонияҳои ба шумори бозӣ ҳам боқӣ мондааст. Ҳисоби бозӣ 4-0 ба нафъи мунтахаби Филиппин аст, бинандагони гиромӣ. Ва ёдовар мешавам, ки голҳоро дар охири имрӯза ба самар расониданд Сарина Болден дар дақиқаи 5 ва 41, Мерюл Серранд дар дақиқаи 43 ва голи чаҳорумро бошад Куэнлей Куэзада дар дақиқаи 54 берун аз ҷаримагоҳ бо як зарбаи қавӣ голи зебоеро ба самар расонид ва ҳисоби бозиро 4-0 намуд. Албатта, мо мунтахаби Филиппинро барои роҳ ёфтан ба даври дуюми марҳилаи интихобии мусобиқоти футболи бонувон барои бозиҳои Олимпии 2024 шодбош мегӯем. Онҳо ҳамакнун дар бозиҳои даври дуюми марҳилаи интихобӣ аз 23 то 31 октябри соли 2023 дар қатори 12 мунтахаби беҳтарин ҳунарнамоӣ мекунанд ва ҳафт мунтахабе, ки ҳоло ба даври дуюми марҳилаи интихобӣ роҳ ёфтанд, ба қатори онҳо боз панҷ мунтахаби беҳтарин Осиё шомил карда мешаванд: Кореяи Ҷанубӣ, Кореяи Шимолӣ, Ҷопон, Австралия ва Чин. Ва 12 мунтахаб ба се гурӯҳ тақсим шуда, бозиҳоро идома медиҳанд. Мо ҳам футболбозбонони мунтахаби Филиппинро ба барои роҳ ёфтан ба марҳилаи дуюми интихобӣ шодбош мегӯем. Дар ҳамин ҷо, дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор, гузориши мустақими хешро аз бозии охири марҳилаи интихобии мусобиқоти футболи бонувон барои бозиҳои Олимпии 2024 дар гурӯҳи И ба анҷом мерасонем. Бозиро бо шумо тамошо кардам ман, Шореҳ Фаридун Сафарзода. Саломату саодатманд бимонед. Хайр. 開波，開波，開波，繼續，繼續，繼續。